Салом алейкум бародарон. Ай мода бисёр гап чаб омадаги ҳамин видеора хеле пура тамошо кунем. Мо нафаҳмидем, гуфтен бисёри ҷода дар комментариҳо. Ман ирӯз шуморо нишон медиҳам чунки аз сайти мо мультикаҳо пура тамошо кунем. Якам медироин ютуб ADM аккаунтмай барои он қадр шумо гуфтам нишон диҳам. ина агар подписка карда бошед, ина подписки дар поён тарафи рост подписки пахш мекунем. ина канали ма дар бари чӣ бошад, бояд бошад бари канал бошад, дар тарафи чаби боло пахш мекунем. баъд дар иними рӯи сайти ман пахш мекунем. хулоса канали мада медироем ба инҷа мебинем тарафи боло. ина тарафи боло главния дидесен, анами главния дуюм не видео не плейлист медироем. ва бо ҳамин тамом. ина ҳамаи мультикҳо пураш. ина иними хештег решётка, маънои решётка, маънои поча ё қисмега маъно дора бародаро. ина поча 1, ина хештег яъне поча 1, хештег 2 почаи 2, почаи 3, почаи 4 ва ҳамин хел тамошо мекунем. ина кадом мультикое ки агар ҳамаша пура тамошо накардӣ ку, ина масалан риё, ина ширек 1 кӯшо ёро вале ман ҳамаша напартофтам. дар оянда насиб боша ҳамаша мепартом. хулоса бародаро подписка кунед дар канал, лайка фаромӯш накунед.